баъзеҳо мегӯянд мо то намоз хуше надорем, яъне намефаҳмем чӣ хел намоз хондем. аз шайхи ҳамин савол пурсиданд ки чӣ кор кунем то дар намоз хуше дошта бошем. шайх гуфтанд ки 5 ё 4 то шарт дорад. шарти аввал, вақте ба намоз истодӣ гуфтӣ аллоҳу акбар, фикр кун худо муқобилат қарор дорад. дуввум, биҳишт, паямбарон ва солиҳон дар тарафи рост қарор дорад. фикр кун дар тарафи чап ҷаҳаннам, азоб, заққум қарор дорад. чорум, фикр кун ки пушти сарат маликулмулк истода ва мунтазир аст ки то намозатро бихонӣ ва баъдан ҷонатро бигирад. панҷум, фикр кун ки рӯи рост мустақиме дорем мерем. магар меша бозам хушҳол набош? والفجر وليال عشر والشفع والوتر